Ҳамада салом, дӯсто, ҳама каса созен, тинчен. Ҳозир пешаи хоб рафтан як ньюсора, яъне ки навигариёра бинам гуфта дуромадам. И ин ҳами чизда чашмам ғалтид. 최근 이슬람권 인구가 늘면서 할랄이라는 음식이 주목받고 있습니다. 그런데 이 틈을 노려 가짜 할랄 식품을 유통한 업체들이 적발됐는데요. 국제적으로 나라 망신이 되지 않을까 우려됩니다. 김상진 기자가 보도합니다. 인천의 한 육류 가공업체입니다. 포장 작업이 한창 진행되고 있는데 할랄이라는 글씨가 선명합니다. 할랄이라고 표시된 이 육류들은 엄격한 신앙생활을 하는 이슬람 신자들에게 유통됩니다. 그러나 이 업체에서 생산된 제품은 모두 가짜 할랄 식품으로 일반 육류를 포장만 바꿔 유통시켰습니다. 무슬림에게는 금기로 되어 있는 돼지고기를 함께 가공하기도 했습니다. 이거 뭐 만드는 거예요? 뭐 만드는 거예요? 이게 뭐예요, 이게? 이거 이게 뭐예요? 돼지 껍데기. 경기도 안산의 한 업체도 무늬만 할랄 식품을 만들었는데 두 개 업체가 모두 36억 원어치를 유통시켰습니다. 가짜 할랄 음식이 나도는 이유는 일반 육류보다 가격이 2배로 폭리를 취할 수 있기 때문입니다. 특히 국내 체류 이슬람 신도가 20만 명 가까이 늘어나면서 시장이 빠르게 커지고 있는 것을 노렸습니다. 향후 우리 기업들이 해외 할랄 푸드 사업에 본격적으로 뛰어들 때 우리나라에서 유통되는 할랄이 가짜라는 인식이 널리 퍼지게 되면 국가 신인도 자체도 떨어질 수 있다는 요인으로 작용할 수 있다고 판단해서 수사에 착수하게 됐습니다. 경찰은 업체 대표 2명을 입건하고 할랄 식품에 대한 법적 기준을 보완할 것을 건의하기로 했습니다. KNN 김상진입니다. Чӣ гуфтаним бо гап? Вақте савол медодем, авқотҳои ҳалол дорад, гӯштҳои ҳалол дорад, ман мегуфтам, ки вая Худо медонад, бандаш не. Мегуфтем, ки фирмаҳои ҳалол ҳастай, корхонаҳои ҳалол ҳастай, ай ҳамуҷа заказ кунед, мешад ку, ай ҳамуҷа гиред, мешад ку. О, дӯсто, ҳами фирмаҳоям мегуфтам, ки ҳалолай, ҳалол нестай, ваям мо намедонем. Ба гарантияш мағозаҳои узбекӣ ҳаст, урусӣ ҳаст, ҳамаш ҳалолай, дар болош ҳалол нависондаги, печати ҳалол дора, мегуфтем. Охи, чӣ гапай, дӯсто? Дар уже новостиҳои Кореяда буромадестанд, ки аз сабабе ки мусулмон дар Корея бисёр шудааст, тарҷумаи ҳамиҷа, бо ҳамон сабаб ҳама дар гӯштошон дар болош ҳалол печатша зада баромад кардестанд. Именно дар Инчон, дар Ансан гуфтестанд. А баъд аз оне ки, мисол, ҳалала часпондестанд, ки дар даруни гӯшт гӯшти хук дорад, меган, гӯшти ҳалоли то майли гов бошад ёки майли чӣ бошад, чӣ меган, мурғ бошад, дигар дигар чиз, леки именно дар дуруни гӯшти гов алдараш хук кардагиан, меган. Так что внимательно, эҳтиёт шавен, дӯсто. Ҳалол гуфта, тем более меган, ки срокш гузаштагӣ, ай моҳуш гузаштагӣ гӯштора фурӯхтестанд. Хоб, дӯстон, худамона якумш, ки айнодонимон шарманда накунем, дуюмш, ки дар ин давлат чизи ҳалол наковен, дӯсто. Лучше ё ветеринар шавен ва пише нахӯрен, ё ки мо борин тақдирда тан дода, Аллоҳ даст порида, ҳамин ҷойҳое ки именно специально ҳалол нависондагӣ, ҳамон рафтан гирен. Илоҷ надорем, дӯсто. Худактон эҳтиёт кунен, дар пунои Худо бошен. Именно ман гӯшта ки нағз мебинам, барои ин обязательно хостам якта контент кунам, бирорам. Шуморо дӯст медорам.